нурбибӣ ба мақомоти тоҷик муроҷиат кардааст ки зери шиканҷа қарор дорад. ба қавли ӯ яке аз ширкатҳои тоҷикӣ бо номи имкон 2015 ӯро ба хотири кор ба арабистони саудӣ овардааст ва 1 солу 2 моҳ аст дар яке аз хонаводаҳои араб хидматгор аст. нурбибӣ мегӯяд ба сафорати тоҷикистон муроҷиат кардааст, аммо онҳо дар ҳалли қазияаш таъхир карданд. бинобар ин бо маслиҳати як зани тоҷики муқими арабистон ба шабакаҳои иҷтимоӣ рӯ овардааст. ӯро агар таваллуд кунӣ ҳар як кадоми ӯра гуфтиам гапо замини замон шава камтар бо худмона муҳофизат мекунем. нурбибӣ мансурова сокини 51-солаи ноҳияи восе ба мардум чеҳраи ошност. ӯ чун модари серфарзанд қаҳрамони матолиби расонаҳо буд. нурбибӣ 24 фарзанд ба дунё оварда, аз онҳо 9 нафараш вафот кардаанд. ҳоло шавҳараш бо 15 фарзанди дигар ӯро дар ноҳияи восе мунтазиранд. нурбибӣ дар беморхонаи касалиҳои сили ноҳияи восе кор мекард ва гоҳ-гоҳе дар бозори марказии ноҳия тухми мурғ мефурӯхт. дар ҳамин бозор ӯ ба яке аз миёнаравҳо ки аз ӯ ҳоҷи искандар ном мебарад шинос шуда бо ваъдаи маоши $600 барои 6 соати кор ҳамчунин закоти $10,000 ба сафари арабистон розӣ мешавад. табори нурбибӣ ки аз зулми хоҷагони саудӣ мегӯяд аз вазъи ӯ бехабар буданд, чунки ӯ дар гуфтугӯҳои телефонӣ бо фарзандонаш ба хотири ба ташвиш наандохтани онҳо арзи ҳол намекардааст. мақомоти интизомии тоҷикистон ҳангоми ташрифашон ба хонаи ин оилаи серфарзанд ба онҳо ваъда доданд ки нурбибиро бармегардонанд. зимнан додситонии кӯли тоҷикистон хабар дод ки нисбат ба аъмоли масъулини ширкатҳои имкон 2015 ва боз ду ширкати дигар ҷамол 2012 ва абдукарим ки шаҳрвандони тоҷикистонро ба арабистони саудӣ барои кор мебурданд парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. нурбибӣ мансурова мегӯяд ки ҳоло дар сидиқаи аз сафир қарор дорад. ин зани серфарзанди тоҷик аз мақомоти тоҷикистон хоҳиш дорад ки ҳарчи зудтар аз ин ғуломӣ ӯро наҷот диҳанд.